ассалому алайкум он нафароне ки дар канали мо обуна ҳастед. хушомадед ба канали мо. бегӯ дар канали ман блогер мавзӯи имрӯзаи мо афсурдаҳолӣ, стресс, депрессия чист ва пешгирии он баргузор мегардад ва хостем ки дар ин канал онро таблиғ кунем ва силкаи канали ман блогер дар поёни видео гузошта мешавад. пеш аз он ки мо имрӯз прямои эфирро сар кунем, камакак дар ин канал дар бораи калимаи депрессия, стресс ба шумо маълумот медиҳем. калимаи депрессия бо забони тоҷикӣ афсурдаҳолӣ, рӯҳафтодагӣ мебошад. шахс баъзан аз бисёр мондашавӣ асаб ба ин маризӣ гирифтор мешавад. сабабҳои пайдоиши он кори доимӣ, беистироҳат, бисёр фикркунӣ, таъсири ҳавои муҳити атроф, ифлосии ҳаво, камхунӣ ва ғайраҳо мебошад. дар ин ҳолат одам хеле беҳол, бемадор, баъзан дарди сар пайдо мешавад, зудранҷ мешавад, хотир парешон мешавад. метавонад пас аз фаъолияти корӣ дар ҳавои тоза шумо сайру гашт кунед ва аз фаъолияти корӣ масалан худро дур кунед, лаҳзае ба ягон ҷои дур барои тамошо равед. агар имкон бошад, афшураи мева ё ягон компоти мевагиро бисёртар нӯшед. ҳамзамон баҳри болидагии хотири худ аз мусиқии хуш истифода баред. агар дар хона бошед, албатта бо кӯдакон ягон яъне бозии кӯдакона кунед. дар ин ҳолат ҳам хотири шумо, ҳам хотири кӯдакони шумо болида мешавад. ҳамчунин аз варзиш, аз пиёдагардӣ истифода баред. хеле вақт одамон ин маризиро зуҳуроти тарбиявӣ ба тамбалӣ, худхоҳӣ, бадандешӣ ва амсоли ин яъне гумон мекарданд, дар ҳоле ки ин маризӣ хеле хавфнок аст, метавонад одамро ба худкушӣ бирасонад. ҳамин саҳар аз данғараи як зан бо духтарчааш Омина худро ба дарё андохта кушт. ин дар ҳолате мешавад ки одам хеле афсурдаҳол аст, аз ҳама чӣ дур аст ва нисбати дунё, яъне меҳр, эҳсосот, дӯст доштан, ба худованд наздик буданро гум кардааст. дӯстони азиз, аксари одамон аз сабаби маълумот надоштан дар ин бора инро ташхис намекунанд, яъне ба духтуру ба психолог муроҷиат намекунанд. дар ин ҳолате ки ташхиси саривақтӣ ва тавбати дуруст метавонад ки хастагии равонии шуморо шифои комил бубахшад. дӯстони азиз, ҳатман ба равоншинос, ба духтуроне ки асабро табобат мекунанд, дар ин марҳила шумо бояд муроҷиат кунед. дилтангӣ, афсурдагӣ, изтироб, ноумедӣ, ҳисси гунаҳгорӣ, норозият аз худ, камбудии эътимод ба нафс, камбудии лаззатҳои зиндагӣ, ҳама ин нишонаи ин беморӣ мебошад. бехобӣ, беиштиҳоӣ, пастии қудрати ҷинсӣ дар мардҳо, зуд хасташавӣ, дардҳои бесабаби бадан, дил, меъда, мушак, ҳамаи ин аломати ҳамин хастагии равонии шумо, яъне депрессия мебошад. одатан дар ин ҳолат фикрронии маризон хеле суст мешавад, яъне тамоман майна бисёр чизҳоро қабул намекунад. ин беморӣ аст, дӯстони азиз. ин гуна бемориро метавон бо як муносибати хуб бо одамон, яъне одамони роёфтан дар кор ки суханҳои хуб дошта бошанд, аз машварати онҳо баҳравар гардед. яъне бештару бештар ба худованд наздик бошед, дӯстони азиз, ва эҳсос мекунед ки дарди шумо сабук мешавад. дар лаҳзаҳои мушкили зиндагиам ман ҳамеша ба худованд такя мекунам ва ин мисраҳои бародари мо Ҷамшеди Маҳкампур ҳамеша дар забони ман, дар дили ман садо медиҳад. машав ғамгин, худо дорӣ. машав ғамгин, худо дорӣ, агар дар зиндагӣ хорӣ. агар ранҷуру беморӣ, агар дар зери ғам борӣ, машав ғамгин, худо дорӣ. агар ҷони ҷавонат сӯхт, вуҷуду устухонат сӯхт, агар чӣ хону монат сӯхт, машав ғамгин, худо дорӣ. агар рафт навҷавоният, нишоти зиндагоният, агар рафт ёри ҷоният, машав ғамгин, худо дорӣ. агар гашти дур аз модар, ҷудо аз хонаву аз дар,
балое гар расид бар сар, машав ғамгин худо дорӣ. қазо кард гар ҷигарбандат, ҳаёт гар мекунад фандат, ҷигархуну миёнбандат, машав ғамгин худо дорӣ. агар чӣ хона вайронӣ, агар чӣ дида гирёнӣ, агар дар кунҷи зиндонӣ, машав ғамгин худо дорӣ. агар рӯзи сияҳ дорӣ, ҳазор фарёду оҳ дорӣ, бидон пушту паноҳ дорӣ, машав ғамгин худо дорӣ. агар пои равон дорӣ, агар якпора нон дорӣ, намебояд дилафгорӣ, машав ғамгин худо дорӣ. агар қалбат бишуд пора, танат гашт зору овора, намудӣ нолаву зора, машав ғамгин худо дорӣ. агар дар ними роҳӣ, накард дӯст ҳамроҳӣ, надорӣ он чӣ мехоҳӣ, машав ғамгин худо дорӣ. агар бо пои урёнӣ, агар дар зери боронӣ, агар ки хотир парешонӣ, машав ғамгин худо дорӣ. худо ҳасту вуҷудат ҳаст, ғамат ҳасту сурудат ҳаст, ҳабибашро дурудат ҳаст, машав ғамгин худо дорӣ. худо ҳар ҷо канори ту, равони ту, мадори ту, кушоишгар ба кори ту, машав ғамгин худо дорӣ. сарат дар роҳи испедӣ, дилат дар роҳи наумедӣ, агар дилхун чу ҷамшедӣ, машав ғамгин худо дорӣ. дӯстони азиз, инак ин бегоҳӣ дар канали ман блогер шуморо интизорем. дар мавзӯи стресс, депрессия чист ва дар лаҳзаҳои мушкилтарини ҳаёт мо чӣ тавр аз депрессия худро раҳо месозем ва шояд ки аз баъзеҳо як нафари дигар ибрат бигирад ва барои ӯ маслиҳату машварате бишавад. бо мо бошед. силкаи канали ман блогер дар поёни видеои мо. саломат бошед, хурсанд бошед. ҳамеша даст ба дасти худованд.